баҳори ҳалим омадани баҳорро дӯст медорад. аз он ки ҳам исми як фасли зебои табиат аст, хушаш меояд. дар ин фасл номи ӯ вирди забони пиру кӯчак аст. таърифаш мекунанд. дар васфи номаш таронаву ғазалҳои зебо месароянд. аз баҳор инсонҳо гармиву самимият интизоранд. вақте ки маро баҳор садо мезананд ва чӣ наздиконамон чӣ азизонам бо меҳрубонӣ бо як самимият исмамро мегиранд, баҳори ман гуфта мегиранд. ин як ҳиссиёти тасвирношуданист ки ба ман мебахшад ва боз вақте ки мисол аз зимистон дилгир мешаванд, маро мебинанд, мегӯянд баҳор кай мерасӣ, охир аз сардӣ дилгир шудем. баҳор мегӯяд исми ҳамноми фасли зебои табиатро модараш ба ӯ гузоштааст, зеро дар фасли баҳор таваллуд шудааст. ба волидайн ва хонадон баҳор овардааст. модараш мегӯяд исми баҳор ба табиати баҳор нақш гузоштааст. ҳамеша чеҳраи мисли гулҳои баҳорӣ шукуфону хандаҳо дорад. вақте исми ту баҳор аст, ҳарфҳои ширин самимӣ бештар ба суроғи номи ту мерасад ва боз мебинӣ чӣ дар васфи баҳор, дар фасли баҳор бештар исми туро ном мегиранд. ҳарчанд он ҳарфҳои самимӣ ба суроғи номи ту ҳам набошад, дар васли баҳор, фасли баҳор ҳам бошад, аммо хеле шод мешавӣ вақте мешунавӣ. наврӯзи саид аккоси ҳирфаӣ аст. наврӯз дар фасли наврӯз серкору сертараддуд мешавад. дар чанд рӯзи фавқулода зебои табиат намехоҳад он рангҳои табиӣ аз чашми дурбини ӯ дур монад. зеро рӯзҳои ҳамисми наврӯз фурсате фароҳам аст ки наврӯз аксҳои мондагоре бардорад. дар мардуми мо як гапи аҷоиб аст ки мегӯянд ном шафоаткунандаи ҳамин шахсият аст ё ки инсон аст. масалан номи ман хиёл мекунам барои ман бисёр коро кард. ман ҳар саҳар масалан вақти саҳар аз хоб мехезӣ, рӯзи нав аст кард. бояд фикр нав бошад, бояд амал нав бошад ва инсонам бояд сазовори ҳамун номи худ бошад. ба хотири сазовор будан ба ин ном масалан ту шабу рӯз бояд дар фикри коре бошӣ, дар фикри эҷоде бошӣ, доим дар ҷустуҷӯи навигариҳо бошӣ. наврӯз ҳам зодаи фасли наврӯз аст. аз исми наврӯз ифтихор дорад. зеро на танҳо мардуми тоҷик, балки миллатҳои мухталифе ба хотири исми наврӯз маъракаҳои бузурге ороставу ҷашн мегиранд. сохтмонҳои азиму монданиро ба исми ҳамномаш мегузоранд. ҳама дар забон ба такрор номи наврӯз мегиранд. ҳозир дар тамоми ноҳияҳо, дар тамоми деҳаҳои тоҷикистон ба хотири номи ман масалан наврӯзро ҷашн мегирем гуфта, яке деги суманак мекунад, яке кадом чаканиву дигар чизо медузад, касе дигар дар куҷое масалан дигар авқотҳои милливу дигар ҳунарҳошона масалан намоиш мекунад. наврӯз ин сол тасмим гирифт ба суроғи баҳор биёяд. баҳори зеборо дар оғӯши табиати дар ҳоли шукуфтан пайдо кард. дурбинаш барои фурсатҳои зебои ҳаракоти баҳор пайт меҷӯяд. мехоҳад асари зебое аз баҳор эҷод кунад. мехоҳад аксҳои зебои баҳорро бардорад ва баҳорро аккосӣ мекунад.